Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо боша оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. Топови ҷангори вазни сабуки UFC Дастин Порье оиди муҳорибааш зидди Ҷастин Гейҷи фикрҳояшро баён кард. агар ки ин муҳориба шуморо ҳайрон карда натавонад, пас шумо мухлиси муҳорибаҳои омехта нестед, чунки ин муҳориба не, балки ҷанги ҳақиқӣ мешавад. ин бархӯрдии рӯбарӯ мешавад. ман медонам ки маро чӣ интизор аст. ин бархӯрдии рӯбарӯ мешавад ва ман ин садамаро қабул мекунам. ин чизе ҳаст ки ман мехоҳам ва бесаброна интизорам. ин чиз ба ман мотиватсия медиҳад ва хуни маро дар ҷӯш медарорад, гуфтааст Порье. хотиррасон мекунем ки реванш байни Дастин Порье ва Ҷастин Гейҷи рӯзи 3 июл дар турнири UFC 291 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир шуда муҳорибаи 5-раунда хоҳад шуд ва онҳо барои камарбанди BMF меҷанганд. бояд гуфт ки дар якум муҳорибаи онҳо Дастин Порье бо тариқи нокаути техникӣ ғолиб шуда буд ва муҳорибаи онҳо муҳорибаи сол шуда буд ва акнун эҳтимоли калон аст ки реванши онҳо низ муҳорибаи сол шуда метавонад. ҷангори бебохти UFC Ҳамзат Чимаев намефаҳмад ки барои чӣ ташкилоти UFC ба Колби Ковингтон муҳорибаи унвонӣ доданд. онҳо муҳорибаи унвониро ба Колби доданд. кай Колби охирон маротиба ғолиб шуда буд? ман дар ёд надорам ки ӯ зидди кӣ ҷангида буд. ӯ ҳеҷ кас нест ва ягон касро шикаст додагӣ нест. Усман 2 маротиба манаҳи ӯро шикаст. камару ӯро ба нокаут равон карда буд ва акнун онҳо ба ӯ муҳорибаи унвонӣ медиҳанд. шояд ки UFC ба ӯ чунин имконият медиҳанд барои оне ки ӯ аз амрико аст. барои ҳамин онҳо мехоҳанд ки камарбанд аз ӯ шавад. ман шаҳрванди Шветсияюм, аммо дар Дубай зиндагонӣ мекунам ва шояд ки аз ҳамин сабаб онҳо ба ман муҳорибаи унвонӣ намедиҳанд. ман чӣ гуфтанамро намедонам, аммо ҳамаи ин корҳоро ман чунин мебинам, гуфтааст Чимаев. хотиррасон мекунем ки ташкилоти UFC муҳориба байни чемпион Леон Эдвардс ва Колби Ковингтонро ташкил кардан мехоҳанд, аммо ҳозирашда расман сана ва макони ин муҳориба эълон шудагӣ нест. ҳамчунин оиди худи Ҳамзат Чимаев айни замон сана ва рақиби ӯ расман эълон шудагӣ нест, аммо аз рӯи суханҳои худи Чимаев ӯ муҳорибаи худро рӯзи 21 октябр дар Абудаби мегузаронад ва рақиби ӯ чемпиони пешинаи UFC Камару Усман шуда метавонад. мураббии яке аз ситораҳои UFC Шон Омели Тим Велч боварӣ дорад ки роҳбарони UFC Шон Омелиро чемпион дидан мехоҳанд. албатта ки роҳбарони UFC мехоҳанд ки Шон Стерлингро шикаст диҳад. шон барои онҳо ҳамчун чемпион дар кор аст. дар тамоми таърихи вазни 61 килограмм боз кадом ҷангвар ба монанди Шон Омели рақибони худро ба нокаут равон кардагӣ аст. ҷангвори хароби қадбаланд, баданаш пур аз татуировка ва бо мӯи сари ҷингила бо як зарба рақибони худро ба нокаут равон мекунад ва ба боварии калон аз назди онҳо меравад. тарафи рақиб дубора назар намекунад, чунки медонад ва боварӣ дорад ки рақибаш беҳуш аст ва ба по бархеста наметавонад. дар вазни 61 килограмм ягон кас ин корро кардагӣ нест. барои ҳамин ташкилот чӣ кор карданашонро медонанд. UFC ба Шон кӯмак карданд ки ӯ ситораи калон шавад ва ма боварӣ дорем ки онҳо мехоҳанд ки чунин ҷавони дурахшоне ки рақибони худро ба нокаут равон мекунад чемпиони ин ташкилот бошад, гуфтааст Велч. хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Шон Омели ва Алҷамин Стерлинг барои камарбанди вазни 61 килограмм рӯзи 20 август дар турнири UFC 292 ба нақша гирифта шудааст. ба фикри шумо дӯстон, Шон Омели имконияти чемпион шуданро дорад ё ин ки Стерлинг ӯро манъ мекунад? метавонем фикротонро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.